масъулият эҳсосест ки дар рафтори ҳар як шахсияти комили ҷомеаи мутамаддин ва ҳар як фарди бедордил вобаста ба ин ё он вазифае ки ба дӯшаш гузошта шудааст дида мешавад. аммо тақозои замон аст ки ин масъулиятро баҳри беҳбудии ҳаёти инсон дар худи инсон давлат ва қонунгузорӣ бедор намояд. давлати мо низ тавассути қонунгузории хеш тавонист ба ин масоил бетафовут набошад. пеш аз ҳама сарчашмаи асосии ин ташаббус меъёрҳои конститутсияи амалкунандаи мо мебошанд. дар қисми дуюми моддаи 34 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омадааст ки падару модар барои таълиму тарбияи фарзандон масъул мебошанд. бо пешниҳод ва ташаббусҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат соли 2011 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар баҳри амалӣ намудани масъулияти падару модарӣ қабул гардид ва бисёр боиси хушҳолӣ аст ки шумораи бисёри падару модарон пас аз қабул гардидани ин қонун масъулияти волидайн будани худро ҳис карданд. яъне ки он мушкилотҳое ки дар муассисаҳои таълимӣ вуҷуд дошт дар бахши ҳамкорӣ намудан бо волидайн қариб ки ин мушкилиҳо ба пуррагӣ аз байн рафт, зеро ки ин қонун тавонист ки ҳар як волидайнро водор созад ки ӯ дар таълиму тарбияи фарзанди худ саҳми назаррас дошта бошад. ҳар як волидайн аллакай эҳсос кард ки вақте ки ӯ фарзанддор мешавад фарзанди худро чӣ гуна бояд ба воя расонад, ӯро чӣ гуна бояд таълиму тарбия диҳад, ӯро чӣ гуна бояд омӯзонад. аммо боиси нигаронист ки имрӯзҳо ҳам кам кам ба назар мерасанд бархе аз волидайне ки то имрӯз нисбати фарзандони худ бемасъулиятӣ мекунанд. вақте ки фарзандони онҳо масалан аз дарсҳо бо баҳои 2 натиҷаи солонаи худ ё ин ки чорякҳои худро ҷамъбаст мекунанд, баъд волидайни онҳо бедор мешаванду ба суроғи фарзанди худ меоянд ки аллакай дер шуд, зеро ки фарзанди ӯ аллакай аз синфаш такроран боз монд ё ин ки ба дигар корҳои ғайр даст зад. аз ин рӯ мо омӯзгорон пайваста кӯшиш карда истодаем ки барои пурра татбиқ намудани ин қонуни мазкур гарчанде ки ба мо вазнини ҳам орад, аммо кӯшиш мекунем ки ҳамин мазмуну мундариҷаву муҳтавои асосии ин қонунро ба тамоми волидайн омӯзонем, зеро ки онҳо волидайн будани худро дарк кунанд. онҳо тавонанд ки дар таълиму тарбияи фарзанди худ каме ҳам бошад ҳамчун падар ё модар саҳми арзанда дошта бошанд. вазифаи падару модар муҳайё намудани шароити мусоид барои инкишофи мӯътадили ҷисмонӣ ва рӯҳии фарзанд, таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ва пеш аз ҳама масъулият барои пешгирӣ ва роҳ надодан ба тамоми амалҳои ношоистае ки фарзандонашон метавонанд аз беаҳамиятии онҳо содир намоянд. қонуни масъулияти падару модар оид дар бори таълиму тарбияи фарзанд яке аз муҳимтарин қонун ҳаст. дар таълиму тарбияи фарзанд бисёр ёрии калон расонид, чунки падару модар масъулияти худро ҳис кард. вобаста ба ҳамин қонун алоқаи мактабу оила зиштар гардид. падару модар ба мактаб тез тез хабар гирифта меистанд. агар мо ба таълиму тарбияи фарзанд аҳамият надиҳем, фарзандамонро дар оянда вақте ба воя расид душворӣ мекашем ва мо бояд ки доимо алоқаи зишт дошта бошем, хабар гирифта истоданамон лозим. мо бояд ки падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҷиддан муносибат кунем, онҳоро ба ҳар гуна машғулиятҳои иловагӣ водор намоем. озмунҳое ки онҳо баромад мекунанду иштирок мекунанд, мо низ ҳамчун падару модар дар он озмунҳо бояд ки ҳатман иштирок кунем. фарзандону набирагони моно рӯҳбаланд мекунанд ки ҳамин кори ман дуруст аст ва ҳамин корро ман дуруст интихоб кардам ки падару модарам аз ман розӣ аст. ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар таълиму тарбия агар алоқаи мактабу оила зишт набошад, тарбия дуруст ба роҳ монда намешавад. дар тарбияи насли наврас ҳамкории мактаб бо оила ва аҳли ҷамоатчигӣ бағоят зарур аст. маҳз мактаб метавонад барои чунин ҳамкорӣ заминаи устувор гузорад.
вале оила ва мактаб дар алоҳидагӣ ҳамаи он омилҳое ки ба шахсияти кӯдак таъсир мерасонад иҷро карда наметавонад. аз ин лиҳоз барои раванди пурраи мураттаби тарбия пайваста амал кардани ин се ниҳоди ба ҳам алоқаманд оила, мактаб ва ҷомеа пешбинӣ шудааст. дар байни ҳамин се ниҳоди иҷтимоии ҷомеа, мактаб, оила ва ҷомеа бояд як робитаи мутақобилан судманд вуҷуд дошта бошад. агар дар байни ҳамин се ниҳоди иҷтимоӣ робитаи мутақобилан судманд ҷой надошта бошад, ҷомеа ба ботлоқи бадбахтиҳои бузург гирифтор мешавад. ин маънояш ҳамин аст ки ҳатман бояд яъне ки ҷомеа, мактаб ва оила дар ҳамкорӣ пайваста бошанд, ҳама вақт аз ҳоли ҳамдигар бохабар гиранд. масалан падару модаро бояд ба мактаб биёянд, хуб ҷомеаам бояд бетараф набошад. дар ин замина бояд як чизи дигарро бигӯям ки дар мактаби мо роҷеъ ба ин қонун масалан мо чорабиниҳои бисёр гузарондем, тадбирҳои бисёр андешидем, пайваста кор мекунем. масалан дар мо ҳаст масъули бахши тарбия, вай пайваста чорабиниҳо мегзаронад, бахшида ба ҳамин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. кори таълиму тарбия як кори мактаб нест. бахусус тарбия асони аз оила сар мешавад, аз мактаб сар мешавад. масъулияташ ба дӯши падару модар бештар аст. барои ин ҳатман бояд ҳамин се ниҳоди иҷтимоӣ дар ҳамкорӣ бошанд, вагарна мо ба муваффақият ноил намешавем. хонанда ҳам дар муҳити мактаб ва ҳам берун аз он камол меёбад. вазифаи муҳимтарини мактаб ин таълим додан ва бо донишҳои муосир фарогирифтани хонандагон аст, вале падару модар ба кирдору рафтори фарзанди худ бештар масъуланд, чунки фарзанд хислатҳои нек ё рафтори ношоистаро аз волидайнаш меомӯзад. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар муассисаи мо ҳамарӯза ҷорист ва мо омӯзгорон бо падару модар ҳамкорӣ зич менамоем ва онҳо ҳамарӯза аз таълиму тарбияи фарзандонашон ҳамавақт огаҳ ҳастанд ва дар маҷлисҳои падару модар назар ба солҳои пешин онҳо иштироки фаъолона доранд ва аз баҳою рафтору кирдори фарзандони худ огаҳ ҳастанд. ин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист ки дар кору фаъолияти мо омӯзгорон сабукиро ҷорӣ намояд. аз ин рӯ онҳо тез тез ба муассисаи мо ворид мешаванд, аз таълиму тарбияи фарзандонашон огаҳ мегарданд. маҳз дар натиҷаи ба воя расонидани фарзандони солимақл ва бедордил маънии зиндагии мо аён мегардад. барои ба ин ҳадафҳо ноил шудан падару модарон мебояд назоратро аз болои фаъолияту кирдорҳои фарзандон ҷиддӣ ба роҳ монанд. дар заминаи меъёрҳои конститутсия дар ҷумҳурии мо қонуни миллии қабул ва мавриди амал қарор гирифт ки масъулияти падару модарро дар таълиму тарбияи фарзанд дар сатҳи қонунгузорӣ танзим намуд. фарзандон беҳтарин воситаи бақои оила ва сарчашмаи асосии хушбахтии мо мебошанд. аз ин сабаб барои тарбияи дурусти онҳо муҳити боварӣ ва эҳтироми ҳамдигариро фароҳам овардан зарур аст. қонуни мазкур аз ҷониби дигар ба таърихи тамаддуни миллати тоҷик дар тӯли қарнҳо ки ба масъалаи тарбияи фарзанд аҳамияти ҷиддӣ дода мешуд алоқамандӣ дорад. то даврае ки қонуни масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд вуҷуд надошт, бовар кунед барои мо омӯзгорон хеле ҳам душвор буд. вақте ки ба волидайн занг мезадем, онҳо ман кор дорам, ман вақт надорам, муаллимҷон худатон як илоҷ кунед, чунин суханҳо буд. вақте ки қонун баромаду волидайн бо ин қонун шинос шуд, аллакай кори мо хеле осон шуд. солҳои қабл вақте ки мо маҷлиси падару модарон даъват мекардем волидайни муҳтарамро, бовар кунед агар дар як синф 30 нафар хонанда бошад, аз 30 нафар хонанда шояд 4 ё 5 нафар волидайн меомад. ва имрӯз боиси хушҳолии мо омӯзгорон аст ки маҳз ҳамин қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар буд ки имрӯз агар аз 30 нафар 4-5 нафар бесабаб ё ин ки бо сабабҳои узрнок иштирок накунанд дар дарс, боқимонда волидайн дар маҷлисҳо ҳастанд. хуб онҳо сари вақт тавониста истоданд ки аз бурдбориву камбудиҳои фарзандони худ огоҳ шуда истоданд. ва баъдан ман ҳамчун омӯзгор мехоҳам миннатдоригии худро ба раиси шаҳрамон муҳтарам Рустами Эмомалӣ расонам ки барои сабукии кори мо омӯзгорон боз як барномаи наверо қабул карданд, яъне ки барномаи едониш. чунки ҳар як
камбудие ки аз ҷониби хонанда сар мезанад тавассути смс паёмак дар як кӯтоҳтарин муддат аллакай волидайн аз он камбудии фарзанди худ огаҳӣ меёбад. он баҳое ки хонанда мегирад аллакай сари вақт волидайн аз баҳои гирифтаи фарзанди худ огаҳӣ пайдо карда шудааст. соати чанд вориди муассисаи таълимӣ шуд, соати чанд аз муассисаи таълимӣ хориҷ шуд, ҳамаи онро волидайн аллакай зери назорати худ гирифтааст ва ин ҳам як бахше аз татбиқи анами қонуни масъулияти падару модар ман ҳисоб мекунам. мувофиқи қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон, падару модар дар таълим ва тарбияи фарзанд ӯҳдадориҳои зеринро доранд. барои ҳифзи саломатӣ, ташаккули ҷисмонӣ, маънавӣ ва ахлоқии фарзанд шароит муҳайё намоянд. падару модарон бояд доимо аз аҳволи фарзандонамон бояд ки хабар гирем, на фақат дар маҷлисҳои падару модарон иштирок кардан, берун аз он метавонем биёем бо роҳбарони синф ва ягон омӯзгор дар дарсаш иштирок намоем, бинем ки фарзанди мо чӣ гуна ба дарс тайёр аст, чӣ гуна ҷавоб медиҳад ва аз ҳамин ҷиҳатҳо мо бояд падару модар беаҳамият набошем ва падару модар бояд ки назорат кунад. ояндаи миллат вобаста ба таълими фарзанд аст. аз ин хотир волидони имрӯзаро мебояд зиракии сиёсиро аз даст надода, пайваста дар талош бошанд ки баҳри рӯҳияи насли наврас ба вуҷуд овардани ҳисси меҳнатдӯстиву худшиносии миллӣ асос гузорад. дар амалӣ намудани меъёрҳои қонуни мазкур бетараф набуда, баръакс кӯшиш намоянд ки дар чаҳорчӯбаи он амал намоянд, зеро ин қонун тамоми масъалаҳои таълиму тарбияро дар бар мегирад ва як меъёри ёрирасон барои волидайн дар таълиму тарбияи фарзанд гаштааст. қонуни масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар муассисаи мо хуб баро монда шудааст. ҳамарӯза ба муассиса қариб 10-20 падару модар ба муассиса ворид гашта ба дарси фарзандони худи иштирок менамоянд ки аз замин маълум мегардад ки сифати таҳсилот хуб мегардад, таълиму тарбияи онҳо низ нағз мешавад. вақте ки робитаи оила бо мактаб мустаҳкам аст, албатта ин ягон аҳамияти хуберо ба мо дода метавонад. қаблан робитаи мактаб бо муассиса он қадар мустаҳкам набуд, қонун қабул шуд, робитаи мактабу оила мустаҳкам гардид, бисёр яъне озмунҳо ташкил карда шуданд ки ин низ ба маърифатии хонандагон аҳамияти калон дорад. яъне озмуни фуруғи суби доноӣ китоб аст, озмуни фуруғ илми маърифат, озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ва боз дар инҷо озмунҳои зиёди дигаре ҳастанд ки тоҷи сари унарости илм, озмуни забондонӣ, ҷаҳондонӣ. вақте ки фарзандони онҳо дар ин озмунҳо иштирок мекунанд, албатта дар ин масъулияти падару модар низ дар ин кор беҳад калон мебошад. ва дар баробари ин мо омӯзгоронам ҳамеша кӯшиш мекунем ки хонандагонро дар рӯяи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия намоем ва ба воя расонем. эҳсоси масъулияти баланди падарию модарӣ ва тарбияи фарзандони бомаърифат ба ташаккул ва пешрафти ҷомеа мусоидат намуда, барои ба воя расидани наслҳои аз ҳама ҷиҳат соҳибу ақлу иродаи қавӣ заминаи устувор мегузорад. зеро ояндаи ҷомеа дар дасти насли наврас аст. аз ҳамин хотир дар таълим ва тарбияи онҳо дар баробари падару модар, инчунин ҷомеа ва дигар қишрҳои он саҳмгузор бояд бошем. қонуни мазкур дар афкори тамоми қишрҳои ҷомеа такони ҷиддиеро ба миён овард ки акнун тарбияи насли наврас ва масъулияти ояндаи неки онҳо на танҳо як масъалаи оилавӣ, балки аллакай ӯҳдадориест ки танзим гаштааст ва амалишавии он гарави ба таври дахлдор тарбия намудани фарзанд мегардад.